аввалан ассалому алайкум мегӯем бар тамоми бародарон ва подписчикони канали Автолайф. пеш аз ҳама рӯзатон ба хайру шодӣ бошад бародарони азиз. имрӯз рӯзи шанбе аст. қарор дорум дар мошинбозори душанбе. барости гап мошинам кам дуромадагӣ аст ва кӯшиш мекунем ки мошинои гуфтагии шуморо мо ба навор бигирем. ва як чиз бародарон мара камтар нороҳат кардагӣ аст. бисёри подписчикон мегӯянд ки ту мошинои арзон мемонӣ, бисёраш мегӯяд ки мошинои қимат мемонӣ. ва ман ба як хулоса омам бародаро ки биё қайшмо як маслиҳат кунем. дар як видео ҳам мошинои арзон, ҳам мошинои қимат монем, чунки ҳама розӣ бошад, ана боз хубтар мешавад. агар шумо ба ҳамин фикри ман розӣ бошен, хоҳиш мекунам дар комментария бинависонед фикротона ва дастгириро ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш накунед. рости гап дастгиритонам бачаҳо суст шидагиай. ҳама каса лайкҳоро бигзорен, фикрёро менависонед. ба шумо тамошои хуба хон ҳастем. ҳама рӯза наворҳои нав аз ҳаминҷа метавонед аз канали Автолайф тамошо кунед. саломат бошен. худованди меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. Mercedes S-Class бародаро 221 ягаки 222 кагай. Объёми 3 қатъяй дизелай. барои шуморо пешкаш мегардонем. расходуш 8 то 10 литр объём расход дорад. так боз як салон шабанавор мегирем. ҷатошам ҳаст. танировкаш як 8-10 рӯзи дига мондаги объем кӯрни салон. обогрев сидений, лифт сидений. пробегиш 213 000. автопилот, мултирул, коробка автомат. так облик ҳам дора. сидении пеш, қафо гарм, хунак ҳамаш кор мекунад. так ин агар қафо тамошо кунем. потолок шиконанда аст. ия чанд сум гуфтед наканақча? бу арзонам мешам умида дора. хеле вариантҳои алиши дора ки фақат сум. номеро телефона буга камонем. 902 98 74 74. хуб занг бизани як кабо барои шуморо бештар маълумот метавон. хай бо нахтонидем Mercedes S-Class. касоида ки маъқул мешавад метавонем занг занем. ана бештар бо маълумот мегирем. Chevrolet Cruze 2009 сол. объёми 1.6 қатъяй. барои шуморо пешкаш мегардонем. ҷатошам аст. карески. так салон шайд мегирем. салон шан як тамошо кунем. так се хабар. ҳароши мешавад. шиши дарош маҳкамшавӣ шуда. так чолуам нав. так чорбар электра. мултирул. хуб старт-стопай, коробкаш автомат, кондиционер кор мекунад. камераи пеш. чанд пулак Chevrolet? так аби мотору 106. газ ам дорад ка? бензин аён? хуб чанд сума канархаш? 70 та бо муомила дорам. ҳамин номро амон мешавад. 931 77 15 20. хуб занг мезанем як кабо барои шуморо бештар маълумот метавад. хай бо нахтонидем одати мошина. Mercedes сечка бачаҳои надата сечка светошон як, солошонам як объёми 1.8 қатъи, солошон 98. так оз ҷаҳат шахшу сёмка мекунем. кадомиш маъқул мешавад номро якара мемонем. так
солош 98 объем 1 газ 4 та баллони нав дарои электропакет чухолу тоза так асер коробкаш автоматай люкам дора так объеми моторуш 1 газ элеганс газа бензин евро 4 газ дора Kârış tozu, iş elegansa, iş klasik. Yani sanırım kormakla. Seçkiyi toza. Ne öyle onu ki yola? Bu ayna vaka. Bugün aktayga işam navadaş. Объем 1 газ газ бензин кондиционер 4 та баллон нав классикаш салонш як тамошо кунед иш коробкаш механика 337000 пробег дарои пеш электропакет монитор велюкаш так нархошун яган юро Так, ишак 75000 ана иш ана 65000 автомат ай люк дора ана бу хубтара иш кома ам хе бугу монем шохи чанда 93 822 0833 масъалаи кузов чӣ хела юра башед заги хеле чизо надорана 07 2010 сол свеча хайхтон дидесем бародарот уҷатошам ҳаст так инжектори на баллони газаш газа бензинай масъалаи ҳамин кузофи чӣ хела тавои кузофиш ҳам кузофи худаш задаги ягон хеле надора як инами мошини чи Форланда чи? Авай. Айна имҷа баланд нестай? Дар светофор омада имҷа як расондагӣ буд. Мо ба хотире ки амира чӣ нашава. Бо наган ки дига ҳай ҳамон хичи имҷа як лайкри тамом. Ям хеш суда як хеш. Ям чиз завод. Так, балону ам мавай салон шаг мегирем, салон шаг тамошо кунем. Так, 99000 пробег дора, магнитофон, сурудам мехона, ҳамаш соза. Так, мотор, инжектор, газа, бензинай, ана нақша, чанд сум гуфтед сака нақша? Хуб, срош нафурӯша 25000 сомонӣ. номеро якара мемонем занг бизанед хай бу барои шуморо бештар маълумот мета як мотор бигирем 00211 02 6 335 55 01 так ҳамаш нав мотор уна инжектор лаёша бира кашиш соза хона ҳама нов мошин инжектор ами шарда гаштая душанбе خیلی وریانت ها داشتی ندارو خانه فقط سون نه سون $7200 خرید Audi A4 бародару солуш 97 объеми моторуш 1.6 простоя газ бензин евро 4 газ дора так як сол дига документош ҳолати балонош миёна масъалаи кузов чӣ хела казаги пусидаги ягон чизадаги нест аксенсионе ку ёне ки хели металлшон созан ёра так дарош электропакет коробкаш механик ана кондиционер дораи так холон ма салон тоза хушуд дайнаки шиши ишави даро ва маҳкамшавишам соза
اینا او شکل دیگه شام نداره. اون از بالا جامینه خب ایرا چند سمفت سکوا 28 بو مومیلا دو بخانه مومیلا دورو اینا مفهوم کنیم. ولی اون مخ خاگی نیستن که را نه درو وادی نه برو نه فرق. نیشین از خون ندارو خانه مطور یگان چند تا میخرد این 90 تا 100 تا میگردن. 10 تا 10 تا گاز گاز خطی خب چند سی مخ چکن 28 تا 28 تا نمرو همون میشه اون نمره خب 928 66 80 زنگ میزنین یکی قطعی اگر هم صحبت بشین برای شما را بیشتر معلوم میده کسایی که اودیا 4 دارکور است ما رحمت خیلی بوی نختون دیدین ماشینا ассалому алайкум бародаро салом ба ҳама подписчикони канали автолайф имрӯз рӯзи шанбе аст қарор дорем дар мошинбозори душанбеи бародаро ана мошиное ки шумо гуфтагӣ ҳастем кӯшиш мекунем ба навор бигирем ана мошина ҳам қадар бисёр ҳам нест ростига рӯзои шанбе камтар медура мошин баъд рӯзи бозорда бисёр мешавад